ассалому алайкум подписчикои ҷунни ман. Апа хоҳаро, бародарони азиз, ҳозир ман кафечаи хурдакаки худамро ки дар ғарибӣ ифтикор карда истодам нишон медиҳам дарунашро. ин апа хоҳаро, бародарони азиз, кафечаи хурдакаки ман 3-4 стол дорад. аз тарафи раҳи калон якта дар дорад, аз пушт якта дар дорад. ана баъд хай алҳамдулилло чен ризқурӯзӣ каму беш ман ҳамин қадар тавонистам, ба танҳоиям ҳамин қадар карда тавонистам. Худоро шукр. ассалому алайкум дӯстон азиз, қарор дорем дар шаҳри Клин. ман росидам интернет як хоҳара ҳамавақт медидем ки авқоти болаззат тамом тоза мепухт. ба ҳамон хотир як тарафи пите рафтем, аз ҳамон тараф гаштам омадем рост ба ҳамин ҷара омадем то аз ҳамин ошову хӯрокҳои хоҳар чӣ мегӯянд истеъмол кунем. хоҳарам Ҳусейн ҳамиҷа ҳастай, ош пухта шуда хоҳарҷон беҳтарин. омадем рост дар ҳамин ҷой. саломат бошед. иншоалло модар худаш алҳамдулилло кафе хуб дорад дар ҳамин ҷо. иншоалло бачаҳои дар шаҳри Клин ҳаста ё ки мегзаре ба ҳамин чия ишкор мекунед, метоне ба дили пул биёед. ин ҳамин хел чойхонаати хуб тоҷикона дар ҳамин ҷо. ҳайҷа гудакоша нишон мешам ки ҳамин хел кафе нозанин дорад. ҳар чӣ мекунем ба хотири худо, ба хотири мардуми тоҷик, ба хотири бародарону хоҳарои ҳунарманд мекунем. ҳама вақт худтонро бовар кунед. аллоҳ нигаҳдорад. дӯстон азизам, хоҳара чиша оша бардоштем. ин оши тайёр, оши бомбический, амрӯи кемал, ин бачакаш. оши якда меай? чанд сомаи? 350. доставка доред ба Клин ба ягон хонаошон ё ки ки мебарад? дар нигор. не бачаҳо оши дар якдаги хоҳара овард. подписчикои ман штавре ки дидед, ман нишон додам кафечаи хурдакаки худамро. ман худам барои худам кор мекунам, худам фовурӣ мекунам, хӯрокҳои милли тайёр мекунам. ҳай алҳамдулилло умедворам ки оянда хуб бошад, ояндаи хуб дошта бошад. ҳозирашта хурдакак аст. худоман соҳиби як хона дошам. иншоаллоҳ ният дорам ки ягон бизнеси нармани худамро дошта бошам. худованд насиб кунад, умр диҳад, ҷон диҳад, саломатӣ диҳад. оянда бар умедворам ки ин кафечаи хурдакак ресторан шуда буд. ҳамтур.